ассалому алайкум ба ҳама бародару падару ва модарон. Ба фикрам ки бисёриҳои чиз ажда доштан ва ҳамин ба фикрам ки охирон видео дар ин масъала мешавад. Илтимос бародаро биёин ҳамин атветчапак исрус накунем, мо гудак нестем ва бародар СМ Шарипов ё касе ки ман атвет додагия бародар Музаффар, шумо барои ман ҳамахел бародар мемонед. Ин миннати дар Музаффар дахл дорад, ин миннати ман дар бародар мемонӣ ва ман ҳамин шабтара занг мезанам ва мо чақчақ мекунем. Ин историта ки барои як видео ту мехози дӯстита биканӣ. Ҳо любой одам дар зиндагӣ аз зазор дорад, любой одам дар зиндагӣ як камбудӣ дорад. Мисол ман барои ҳамин ман ин менаноми ҳеҷ кара нагирифтам. Ман вобшим баъди шумо кадоме ки бикунам, ман дар ҳама даги дахл дошт гапи ман. Ва ман нагуфтам ки бародар Музаффар ки конкурс ҳарома ё ҳалол, дар ин масъала ман ҳеҷ гап назадам ва ман гуфтам просто ки агар ки имконият бошад камтар ба инсофона ҳамин кора бикунед. Хайна максимум 10,000 сомон фоида бибинӣ барои мисол ту ин қадар меҳнат мекунӣ, SMS қабул мекунӣ, SMS ҷавоб медиҳӣ, мисол ман мефаҳмам монтаж мекунӣ, ҳама ин мисол меҳнатайҳо 10,000 сомон ё груба 15,000 сомон туда бимона нормальная 145,000 сомон. Любой конкурсе ки шумо ҳамхелӣ мебинем бародаро, ин ҳамхелӣ ҳисоб китобш кунем ки чанд сум фоидашон мебинам. Хайна ман мефаҳмам бародар, ман онҷа бо гуфтам ки мақсад 10,000 сомон ё 15,000 сомон шумо як моҳ меҳнат мекунем, билетнависӣ осон нест, шабои бехобӣ то саҳара. Мақсад ҳамаи чи осон нест ва ман ҳамаш ҳамира просто фаҳмондум ки просто ба инсофона кунед. Масъалаи ҳарому ҳалолда ман ягон гап нагуфтам, ира ҳама медонанд ки ҳаром аст. Ва мегзарем дар ду масъала кӯтоҳакак, ман бисёр гап намезанам, кӯтоҳакак мефаҳмонам дар масъалаи отчёт. Ду претензия, ту чӣ ба отчёт намеспорӣ ё ту чӣ ба худат студия мебела реклама кардӣ. Хоб мегзарем дар масъалаи отчёташ. Ина дар пусти мегирем, шумо данем хеле отчёт дар коре ки хоб бародаро дар пусти мегирем. Ина ҳозир ман зборг шудам. Салому алайкум бародаро, нами як модар да 30,000 рубл дар кора. Биёем бародаро ҳамин сума ҷамъ мекунем. Хоб дар картаи ман гузашт. Ина мақсади гап ки 40,000. Ина ман шумо да ишон додисам ки хайна бародаро 40,000 гузашт. Мо ина ҳозир 30,000 ша мебарем амузанака метем. 10,000 дигаша бояд каси дигара метем, ушам чинока мекунем, ишон метем. Агар ҳамин отчёт шумо дар кор боша, агар шумо айрӯи ҳамин бифаҳмем ки ман фреб намекунам, ҳамин отчёт ама шумо да метавонам дода. Леки шумо аётон набурем ки дар анами карта метавона ки 40,000 неметавона ки 50,000 гузашта боша, ман ҳамин сума гирифтагӣ бошам ва 40,000 шумо да ишон додагӣ бошам. Мақсади гап ин ки бародаро, агар одам нияти фреб кардан дошта боша, ба любой роҳ метавона фреб карда. Ман ба хотири ҳамин отчёт, ба хотири чӣ намесам, ба хотире ки як вақти мара бисёртар мегирад. Мақсади гап ҳозир дар ин масъала ман гап задестам, всё равно шумо повод ёфтем гап задем ки отчёт намеспорӣ. Ҳозир ман агар отчёт биспорам, бо пайлубон рӯзеш мешавад ки мегӯем ки ина дар пусти мегирем. Ҳозир ман гуфтам ки намира аввала 50 сомон харидагим, ягон кас дар ягон ҷо 48 сомон дагӣ боша, мегӯяд ки ҳамора мо 48 сомон дидем, ту дурӯғ мегӯй. Ба хотири ҳамин любой хе агар ки ман бихом ки ҳамун сум бигирам, ягон инсон ира дида наметавонад, агар ки отчётам биспорам. Барои ҳамин ин отчёт споридана ман мақсад ҳичи хидмат сафед кардана наз намебинам. Аввал мегзарем дар масъалаи студия мебел. Ман студия мебела реклама кардам. Агар ки ман просто гуфтам ки бародаро ман реклама дорам, ман рекламама мефурӯшам. Соҳибкорое ки чӣ дар дохили кишвар ҳастанд, чӣ дар хориҷи кишвар ҳастанд ва мехоҳанд ки бизнеси худшона мақсад реклама кунанд, тиҷорати худшона реклама кунанд. Бародаро, имрӯз кӯмаки шумо барои ман дар кор шудаед. Ман як проект дорам бародаро. Дар ин проект ба ман маблағи 180,000 рубл дар кор шудагия бародаро. Ва дар ивази ин кадоме ки мехоҳам моро дастгирӣ кунад, спонсорӣ кунад, дар ивази ин мо метавонем ки компания ё магазин ё фирмаеро мақсад реклама кунем. Рекламам 180,000 рубл арзиш дошт ва ман гуфтам кадоме ки боша. Ман мехостам ки 3-4 нафар боша, мақсад якҷоя сум партоян, мо ҳамон рекламаро бихарам. Як моҳа реклама доштам. Ва ман ҳамун бародар студия меберам, ҳамун рӯз ман фаҳмидам ки ҳамхеле як YouTube канал вуҷуд дошта. ҳамун бародар мара занг зад ва гуфт ки бародар ман ҳамхеле истеъдод дорам, ҳамин канали мара реклама кард. Ман гуфтам бародар бестен яду спонсор дигар пайдо шуда, як бора 3 кас шуда, шумо то сабута багата. Гуфт не додарҷон, ман худам ба калам мегирам. Ман гуфтамш ки ман чӣ кор дорам, пеша ки гуфтамш ки ака ман ҳамхеле кор ҳамин сума да ҳамин хеле кор истифода мебарам. Ва гуфт бе темболи да ин кор истифодааш бари ака гуфт ман худам 100% ҳамин мисол пули тра метиям
просто мара дастгирӣ ки ман ҳамин кас мехоҳам барам дар Тоҷикистон пеш бибарам. Ман ҳамин Россия безор шудам. Анами ҳадафи асосии ман канали анам бародарро реклама кардан буд. Тамом договори мо анам қадар буд. Канали амро реклама мекунем. Ва вай гуфт ки акаҷон ман конкурс дорум дар он канал. Вақти баъди ман реклама кардам гуфт ки ман конкурс дорум ака, агар имконат боша ҳамун конкурси маро дастгирӣ кӣ. Ва ман гуфтумша ки ака ин конкурс ба манфиати та мисол та 1 галасум фоида мебинӣ. Мо ҳисоб китоб кардем биромадем ҳамин мардак ай 400,000 рубл зиёд зарар диста. Ай 400,000 рубл зиёд анами одам зарар диста. ҳадафи асосии ин конкурс набуд. Ҳадафи асосии ин набрат кардани подписчик буд ва маҳсулоти худша пешниҳод кардан ба дигар бародаро. Мақсад ҳадафи асосии анами одам анами чиз буд. Ҳозир шумо мегӯед ки чӣ хел вай зарар дид, ман чӣ хеле ки ҳамун дигароро ҳисоб кардам, ай ҳамин бародарам ҳозир ҳисоб мекунем, ягон ҷои ба ҷоиш неста. Хуб дошт 4000 билет бародаро ҳама медонанд. Зарби мекунемш бародаро 600 рубли. Хуб 2,400,000 рубл мешавад. Ана ки бародарои азиз хитон бидроен ай диванош сар мекунем. 80 та диван приз дошт. Хитон бидроен дар Google бизанен двухместный диван Chester ё просто Chester двухместный бизанен меброяд. Бибинен ки чанд сумай. Мо ай ҳама арзонош 15,000 ҳисоб кардем ки ҳамин бародар мегӯяд ки валлоҳи қасам ҳамин омада мумкин 15,000 ё 16-17,000 биғалтан. Мо ҳисоб кардем 15,000. Яъне як минус ай 2,400,000 минус мекунем 1,200,000. Хуб мемона 1,200,000 дигар бародаро. Минус мекунем мошинаша қасам хурд ки бародар ман ҳамёра ҳар чаша 30,000 харидагиам 90,000. Яъне 90,000 мешавад 600,000 рубл. Хуб бародаро. Минус мекунем 600,000 рубл. Ана ки минус мекунем 20 та телефон дошт. Ина ман телефонои кира SM Шарипова 1,500 ҳисоб кардам. Ай бародарам 1,500 ҳисоб кунем агар мешавад 200,000. Хуб 20 телефон минуси 200,000 мемона 400,000. Ду ноутбуки дигар дора. Ду ноутбук агар ки примерно ҳисоб кунем ҳамин 25,000 ё ина 20,000 ҳисоб мекунем. Ду ноутбуки дигар 40,000 ина. Хуб бародаро 40,000. Минуси ҳамин бародар гуфт ки парвиз суми наошникора ман 30,000 сомон дар ту метавонам полни конкурс ман тамом кунам. 30,000 сомон дигарам ман якҷоя мерем харид мекунем. Ягон ятимхонада ё мебарем криша ягон мактаба дар ҳамин 30,000 сомон соз мекунем ягон ноҳияи дурдаста. Баъди ба анҷом расидани конкурс 30,000 сомонаш мешавад 200,000 рубл. Минуси 200,000 дигар мекунем. ҳозир 360,000 буд. Минуси 200,000 дигар. Минус бародаро конкурс дора як ду рӯз пас 60 та телефон ё 70 та телефон наздики 60-70,000 сомонӣ конкурс дора. Бе билета. Просто мера дар каналаш подписаться мекунӣ, дар видеош комментарий лайк менависӣ, соҳиби телефон мешавад. Тамом. 60,000 агар ки 400,000 рубл мешавад. Минуси 400,000 рубл. Ана ки бародаро баробари минуси 240,000 рубл ҳамин бародар минус рафтагиай. 240,000 рубл минус рафтагиай. Ана ки ҳисоб кунем барои коре ки хайре ки ман рафтагӣ будам, ана воша ҳисоб мекунем 240,000 минус рафтагиай уже плюс 180,000 мара додагиай ай кисаи худаш 420,000 плюс бо чанд блогери дигар ман намедонам чанд сми додагиай, хайна приблизительно ҳисоб мекунем 80,000 дигар блогерро додагиай. 80,000 500,000 рубл ҳамин одам минус рафтеса. Любой одами ба ақлат бидроен ҳисоб кунен. Мақсади гап ки хитон хулосатона бубурорен ва призошам шумо медонед, диваношам шумо медонед, ҳамаша дидагием. Ва ин видео ба хотир ӯ набуд ки ман хама сарфед кунам. Просто бародаро гуфтанд ки отчёт биспор, мо отчёт споридем. Ман як бор дигар мегӯям бародаро, ман дар ягон ҷо нагуфтам ки конкурс ҳарома ё ҳалол. Ман гуфтам ки бикунем бародаро, просто ба инсофона. Шумо ҳам зиндагӣ дорен, аз пишти ҳамон метавен, просто ба инсофона гуфтам бикунем. Ва баъд
отчёти мебела ма пешакӣ медонистам ки ҳами одам нами қадар сум зарар дага ба хотири ҳамуро ҳаминҷа мисол наовардам ва ман ай дилхо ай конкурсҳои ҳама якташ ҳай дар чашми ман ғалатин ҳамун SM Шарипов просто ман просто числои ҳавая числаша намун чиша ҳисоб кардам цифроша тамом ва имена ин гапи ман ҳамада дахл дора SM Шарипов дар тоқане ҳамада просто бародаро инсоф гуфтам бикунем тамом дига ягон гапи лишни ман на ҳақоратон кардам на ягон гапи безеб ки ӯ тахтона дрондестем барои як чиз ман ҳайрону майли бикунем ҳеҷ гап не просто ман ҳамчун як подписчики шумо ҳамчун як тамошобини шумо ман бигем ки минен яма гап задам тамом бисёре гуфтанд ки суи наошникора гуфта буд хайр мекунем суи наошникора гуфта буд не гуфта буд мекуна бародаро просто и гуфт ки ман ҳамаи ака ман ҳамаи чизома яъни макунам ҳамаи призома битмодамуда ва ман баъди ай ӯ иншолло ака ман худд группа делай добро Таҷикистан ва ёра мегирем ва ё волонтерошон бисёр мерем як ятимхонада хушрӯ хайр мекунем мегардем миёем хулоси гап ҳамаи чиза вақт решад мекуна ва бародар боя бозига мегӯм Музаффар SM Шарипов ё дигаву дигар ман ҳаматона бародар медонам дургӯя будем метонем мақсад ман хати шумо ҳамсӯҳбат метонам шида ман ягон нисбати шумо ягон бадбинӣ надорам хулоси гап ман чӣ хеле будам ман ҳамон хеле ҳастам ин видео барои набуд ки ман сафед кунам ё чӣ кунам бародарое ки қати ман бидан ва ё ай ҳамон аввал то ҳозира агар 500 та видео кунем мо метонем ки бе ягон зубор бе ягон чӣ мо корона пеш бурдан бигирем хулоси гап нестоит барои як видео мо бихезем хеле кашмакашӣ кунем илтимос атвет патветона бас кунем шумо гудак нестен ин халқам гудак неста ки гудакбозӣ мо шуморо бишина тамошо карда. Ассалому алайкум.